ассалому алайкум дӯстон, бародарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб хуш омадем ба канали ман, канали Қодиру Сайбирон. Бисёр бародаро хоҳиш кард ки симентала комментариҳо нависанд ки тоқа сиёнка ки парту симентало чӣ шид. бардар гуфт парту тоқа. Ина бардаро сабти навори худро ай биқадорш сар кардем. бардаро гусолакаш биқача 1 моҳа шид. бардаро ина бардар навора то охир тамошо кунед. Подписаться, лайка ҳатман биҷақин. дастгири шумои пешилаи мост. ҳозир мо ира дандон шумо нишон метем, шумо бубинед. бениҳоят гӯи хубай бардаро ки ма ду тараф парф давдум. бардаро дида будем неша хоҳиш кардам ки парто ина бардаро ҳозир дандонша нишон метем. ҳар ду париго бубинед. симентали тоза бардаро бар дандониам нишон те. ина бардаро дандоноша дидесен бо фикрои худтон анихинен. диюм гусолаша бардаро ина дандоноша диден. бардаро ҳозир мо ира ҷӯшиданша нишон метем. я одам худаш тоқа меҷӯшиша. ина бардаро ҷӯшиданаш нишон додесем. гарантини говай бардаро кадоми бигира гарантия бардаро. На чорчоч ҳамаш кор мекунад. ҳар чорчоч кор мена бардаро. 6 та дора ҳар чорч кор мекунад. ҳар чорч кор мекунад. мега гарантия хели бардаро шата бзана худаш чабу мака возврат дора бардаро. хели вообще гови шатазан нест. ина бардаро биқаш симентали хичай мақсад бардаро комментарий да менесанд ки пародаша бугу пародаш симентал ина биқашам симентал го хичам симентали тоза бардаро. ина пишти биқара бичанқа бардаро уҷода гуфтанд ки ҳар диш 30,000 ай занг задан. бисёро гуфтанд ҳар диш 30,000 не бардаро 30,000 сомона бо муомила дора. мақсад арзон мешавад. даставка дора бардаро. тарафои Ленинобод мо расчётаи усунам гирифтаги. мақсад тарафои вилояти Хатлон ай 28,000 сар мешавад бардаро. 28,000 сомон муомила. ак кадоме ки Ленинобод занг мезанад бардаро мо ба ону хотир ира 30,000 мегем ки моро занг мезан даставка ка мега. вақте ки мо даставка кардем ба 30,000 даставка менем. ҳозир мо 28,000 бугем да 28,000 сомон бардаро даставка тарафи Ленинобод намеша. вилояти Хатлон да 28,000 ай уҷода 30,000. марамат кадоми занг бизан. номрои телефони ман 911 21 72 21. симентал тоза гарантини бардаро кадом мегира раҳмат мега. шириш бениҳоят хубай бардаро. ира саҳар бегада гуфтесам кам 15 та да мақсад ҷавоб мегем. бардаро ина ҳози ам ҷӯшидесай 14-15 литр шир ба ҷавобш додесай. бо қачаш бардаро хурдесай ба ҷавобш бардаро 14-15 литр шир ҷавоб мегем бардаро. авқот чаптен. худо нигабонатон. касб кориаматон да барор мехом. бигзор гоҳи хуб ша бигирен. наздики да Карпат мепартом. як Карпат зоидагай мепартом. худо розӣ боша. худо нигабонатон.